дар маросими оғози даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст дар шаҳри Ҳисор масъулини баргузории чорабинӣ, омӯзгорон, иштирокчиён ва падару модарон ҳузур доштанд. Имсол дар даври шаҳрии озмун зиёда аз 2500 нафар аз қишраҳои гуногуни ҷомеа, аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорону донишҷӯён ва сокинони касбу кори дигар иштирок менамоянд, ки нисбат ба соли қаблӣ шумораи иштирокдорон зиёд гардидааст. мувофиқи низомнома, иштирокчиён дар 4 номинатсия вобаста ба сину соли муайян, маҳорати суханварию сухандонӣ ва қобилияти зеҳнии худро дар назди аъзои ҳакамон месанҷанд. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст маҳз бо мақсади оммавигардонии мутолиаи китоб роҳандозӣ гардидааст, ки нақши он дар ташаккули андешаи миллӣ ва таҳкими истиқлолият хеле бузург буда, боиси болоравии маънавиёти мардум, бахусус насли ҷавон ва умуман қишраҳои мухталифи ҷомеа мегардад. хонандагон, омӯзгорон ва дигар қишраҳои ҷомеа ба ин озмун хеле таваҷҷӯҳи зиёд доранд ва ба китобу китобхонӣ роҳ оварданд ва мехоҳанд, ки он дастоварди он мукофотҳои давлате, ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон пешбинӣ шудааст, ҳар як иштирокчӣ мехоҳад, ки сазовори он мукофотҳо гарданд. барои иштирокчиён дар китобхонаи марказии шаҳри Ҳисор тамоми имкониятҳо фароҳам оварда шуда, даври дуюми он то 16 май идома мекунад. озмун исбот намуд, ки сол то сол шумораи ҳаводорони китоб дар мамлакат зиёд мешавад ва бахусус кӯдакону наврасон ба он таваҷҷӯҳи бештар доранд. соли дуюм аст, ки дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи хондан ва азёд кардани номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ иштирок менамоям. ман 175 то шеър, 46 та афсона, 56 та ҳикоя ва ғайраро аз бар намудам. миннатдории худро ба пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон мерасонам, ки барои мо кӯдакону наврасон чунин озмунҳоро ташкил карданд ва мо иштирок карда қобилияту маҳорати худро нишон медиҳем. дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст соли дуюм аст, ки аз рӯи номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адабиёти муосири тоҷик иштирок менамоям. соли гузашта дар даври минтақавӣ сазовори ҷои дуюм гаштам ва ин сол мехоҳам кӯшиш намоям, ки дар даври ҷумҳуриявӣ роҳхат ёбам. ҷиҳати ҳавасмандгардонӣ ғолибони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон мукофотҳои пулии он 1 баробар зиёд карда шуд, ки таваҷҷӯҳро дар байни қишраҳои гуногуни ҷомеа нисбат ба китобу китобхонӣ афзун намудааст.